дар шаҳри Хуҷанд тренинг барои журналистон ва ҳам блогерон баргузор гардид. Он 2 рӯз давом мекунад. Мавзӯи тренинг инъикоси мушкилоти зӯроварии гендерию ҷинсии ҷомеаи тоҷик дар васоити ахбори омма бо назардошти эҳсосоти гендерӣ буд. Дар тренинг 2 нафар тренерон Орзу Ғаниева ва Ҷамшеди Маъруф ба иштирокчиён дарс гузаштанд. 15 нафар журналистон ва блогерон дар тренинг иштирок намуда дониши худро мустаҳкам намуданд. Ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи зан ва ҷомеа дар ҳамкорӣ бо Иттифоқи журналистони Тоҷикистон, ширкати телевизион ва радиои симои мустақили якум ба татбиқи лоиҳаи рушди имкониятҳои эҳсосӣ гендерии васоити ахбори оммаи Тоҷикистон ба воситаи пешбурди гузоришҳо ба таваҷҷӯҳ ба шахсоне ки дучори зӯровариҳои шаҳвонӣ ва гендерӣ шуданд ё масоили вобаста ба зӯроварии шаҳвонӣ ва гендерӣ шурӯъ кард. дар муҳокима бисёр ҷанбаҳои мусбӣ ва манфие ки дар фазои гендер ба миён меояд, дар ҳаёти хонаводагӣ то мавқеъгирӣ дар фазои иҷтимоӣ сурат мегирад, мавриди муҳокима қарор гирифт ки ин албатта дар минбаъда фаъолияти рӯзноманигорон як такони ҷиддӣ мебахшад ки дар инъикоси ҳамин масъала моҳирона бо дониши мукаммал мавзӯъро баррасӣ намоянд. Ҷамшеди Маъруф дар мавзӯъҳои меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон ва амалҳои иҷозатшуда ва мамнӯъ дар журналистика бо журналистон мавриди баррасӣ қарор дод. Лоиҳаи мазкур аз ҷониби Барномаи рушди Созмони Миллили Муттаҳид ва дар доираи Ташаббуси Нури Рушноӣ дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. Вместе с журналистами из города Худжанда мы стали участниками интересного тренинга. Насколько я знаю, это тренинг, который будет проводиться в 7 регионах Таджикистана, и Худжанд является первым регионом, где проходит такая встреча с журналистами. Сегодня мы прошли как теоретическую часть, также успели поучаствовать на практической игре, разделились на 2 команды. Мы разбирали в практической игре тематику стереотипов, то есть какие могут быть положительные стереотипы и какие могут быть отрицательные стереотипы. В целом, мне кажется, что тема тренинга и в целом тема проекта актуальна на сегодняшний день. И нас, журналистов, обучают в рамках тренинга тому, чтобы в будущем в своих работах мы могли правильно отражать эту тематику и представлять для своей аудитории. лоиҳа дар 7 минтақа гузаронида мешавад. Шаҳри Исфара, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ноҳияи Восе ва ёвони вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакӣ амалӣ карда мешавад. Дар тренинг аз ҳар минтақа 15 нафар журналистон иштирок мекунанд ва он 2 рӯз давом мекунад. Ба журналистони ҷавон 3 ментор аз ҳисоби журналистони бо таҷриба дарс гузашта барои таҳиии мавод ва инъикоси он маслиҳатҳо медиҳанд. мавзӯи омӯзиш бахшида шудааст ба инъикоси масъалаҳои гендерӣ дар доираи фаъолияти журналистон, яъне ки дар васоити ахбори умум мебошад. имрӯз иштирокчиён дар ҷанбаҳои баробарҳуқуқии занону мардон, яъне ки пешгирии зӯроварӣ нисбати занон ва масъалаҳои нақшаҳои иҷтимоии занону мардон дар ҷомеа баҳсҳо карда истодаанд ки дар хотимаи ин омӯзиш мо мехостем ки журналистон дар маводҳои худ бо назардошти эҳсосоти гендерӣ тавонанд ки маводҳои худро пешниҳод намоянд. дар раванди лоиҳа ба журналистон ва блогерон озмун эълон карда шудааст. Озмун дар мавзӯи зӯроварӣ бо таваҷҷӯҳ ба шахсоне ки дучори зӯроварии шаҳвонии гендерӣ шуданд ё масоили вобаста ба зӯроварии шаҳвонии гендерӣ гузаронида шуда ғолибон бо тӯҳфаҳо қадrdонӣ карда мешаванд. лоиҳа 10 моҳ давом карда моҳи июни соли 2022 ҷамъбаст мешавад. гузориши Насибҷон Абуев ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.